Як ду битен ҳам мардуми мусулмон дар ҳамин ғарибӣ. Ака ин мардуме ки дар инҷа ҳастанд, агар чиро доранд, Худои таоло оншон дароз кунад, рӯзи нек ҳам орзуе ки доранд, садовор бигаранд. Ина дар як ҷо зиндагӣ мекунанд, оз мерем мебинем шумо. Чим дорам? Хабарҳо теҷеру дар сеюм этаж зиндагӣ мекунад. Файр мункар, даъват мункар. Меҳмонӣ банда ина блогерро Екатеринбургамаша гирифтам. Катим омад. Дударш ва аввал мункар буд, бо навбат хича. Социаки ку? Салом алейкум. Сози тенди саломату. Хара хароб буд, давом салом метои. Бадрен нисми шоҳ ҳаме. Хабарҳои теҷеру, подпишись на мой канал. Ина бачаҳои ғариба тамошо кунед, ҷои хонашона полич кунед, бача. Инҷа фақат бародарои азиз, ина бародари хабарҳои теҷеру, ина ташкилиш барои меҳмонош. Меҳмонош ҷизб. Чӣ гуфтанед дар канали Самбои ТВ Екатеринбург куя сухан кун? Самбои ТВ Екатеринбург худованд 100 сола шавед, баъд аз он пир шавед. Шунидӣ, апаскан? Зинда бошед. Ин видео меброяд аз Самбои ТВ Екатеринбург. Албатта, дар худ меброяд. Эфири мара вай мара маҳкам карда гирифта. Ку мекунӣ, бача? Руғана дар начи бу? Ин ҳами хел, бародарони азиз, мо бо ҳам дӯстем, дар ғарибӣ омада якдигарро хабар мегирем. Мегӯянд ки хабаргирӣ омад, дасти холӣ наё. Барои ҳамқа барои хабарҳои Теҷеру. хабаргирӣ. Хабаргирӣ зинда бош. Чӣ гуфтанед дар канали Самбои ТВ Екатеринбург? Дар канали Самбои ТВ Екатеринбург гуфтанем, ки бародаро, зинда бошем, ки дастгирӣ кунем. Ина мо вохӯрӣ бо Самбои ТВ Екатеринбург. Канали моро аёд нарорем. Хабарҳои теҷеру, ссылка и канал дар описании ҳамин видео мешавад. Омадем, бугу, ранги омадем, ранги Самбои ТВ Екатеринбург мурғ биёрем вақто. Ина омад, не шерина. Саломат бошед. Зинда ина бошем ҳамакаса. Касе омад, фуромӯш накуна, и бачаҳо дар ғарибия я ҷизбиза қатитон биёрем. Бародаро, камтар пухтай, бачаҳоро угощать мекунем. Возьмите, кушайте, не берите тарелку, только один штук забери. Вот бигӣ, як дона, як дона бигӣ. Ина бача, ина шеринара би, шеринар бо иштиҳои хуш омадем ба канали хабарҳои теҷеру ва Самбои ТВ Екатеринбург. Бо иштиҳоитон ку аз сухан кирад ной. Ҳола бахрем, қува бигирем. Ко ҳамада мераса. Марҳамат ба меҳмонии мо ба канали Самбои ТВ Екатеринбург биен. Агар амира пур мекунам да иҷа хаяка хабарҳои теҷеруай басаямқа кам кам хӯрам, ҳамеша бухӯрам. Ина ина нишон додам, бо куҷоша нишон додам? Уша биё, тамоша биё, дар камера балта. Як видео бо зинда иҷа. Баъди мурғор акҷо ай халал хардаги ки ай магазин теҷеру мурғои арзон гуфта, ай чи магазин харда. Чи рафтем? Ина бародаро, чӣ хеле ки шумо дидем, мо дар меҳмонии канали хабарҳои теҷеру имрӯз, бо як чанд рӯз пеш дар канали Садои Умед будем. Бовар кунед, ба пеши ин бародар омадан, ба пеши Садои Умед рафтана авида Тоҷикистон мерафтем ку осонтар буд, бовар кунед. Ана боз дар канали Олами музико мусиқӣ будем, Ислом, канали Исломда дар ош плов, ки ҳамаро насиҳат кард ба ҳамин блогеро, ба ҳамин чиё, ки хатоиро баҳс кунем. Аки и дӯстия, рафиқия, и бародария. Ин хатоӣ нест барои шерои нар чи чизе шавад. Меҳмони даъват мекунем, меоя, вай меҳмон нест. Меҳмоне ки ай пеш хиш мекардам, мея, вай меҳмон атои худо аст. Баламқа мо ҳар куҷо рафтан мегирем, бародаро хабар мегирем, то ки бародаро дар тоқа дар як квартира хуш тоқа ҳеч неста. Кам кам хӯрам, ҳамеша хӯрам, кам кам гардем, бо хабаршон мегирем, хеле дилшон пур мешавад. Насиб бошам, мо меҳмонии Самбои ТВ Екатеринбург мерем. Ҳамин кортонро бисёртар кунем, ягонта дили гурда намекунад биёям. Насиб, насиб, мерем. Садои Умед омада буд, ҷигори қади гуфтам, фандиш ки бурдем як. Шашлик пашлик. Хай, молодец, Садои Умедам дар канали мо омада иштирок кардагӣ буд. Ба меҳмонӣ мо шаҳри Екатеринбург омад, ки худ дар шаҳри Екатеринбург камтар дуртарак зиндагӣ мекунам, омада буд. Мана бародармо хабарҳои ТЖ-ру, зинда бош. Хабарҳои тоҷи ТЖ-ру. Имрӯз апашка зодрӯз дорад, чӣ гуфтанӣ? Худованд садсола шавед, баъд аз он пир шавед. Шуниди, апашка? Зинда бошед. Ин видео меброяд аз Самбои ТВ Екатеринбург. Албатта, дар худ мебурад эфири мара, вай мара маҳкам кардагӣ. Вот. И вот помидорчики. Видите? Туда. Можно даже лимон туда добавить. Чтоб вкуснее было. Да, вот такие лимончики можете кидать туда. Ну, кому-то нравится, ставьте лайк, кому-то не нравится, ставьте лайк. Не ставьте дизлайк. Да. Ну, можем готовить только вот стоп. Так. И все. Теперь наконец-то будем посолить, да? Вот кидаем соль и все. Будем ждать. Пока сделается. Да, пока готовится потом. Вот приправа, можешь или что-то немножко острое кидать туда. Разные приправы можно вот добавить. Последнего. На последнего. Вот все. Это вот закрыли, все, ничего не надо делать, просто ставьте в духовке. Все. Вот. Сейчас поставим его в духовке. Готовится. Рядом с тыквой. Да, если поместится. Вот все. Мы пошли, там готово будет. Потом вам скажем. Лайк, ребята, дизлайк не надо. Все наши старания. Рады вас. Салам алейкум.